Ассалому алайкум, мардон, ҳама каса созани хумед, бародарҷоно. Имрӯза видеомо дар бораи сайти Atlas Game Bus. Менаваки сайт нав се рӯз шуда кор кесад ва дарси бояд то 2-3 ҳафтара кор кунам, бародаро. Дар ин сайт шумо чӣ хел метавонед кор кунед? Сайт се намуди тариф дорад. Ҳозир ина тарифҳоша шумо метавонед. На пополнить меҷиқем. Нигоҳ кунед, бародаро, тариф якумаш дар як рӯз 108% ай 100 рубл сар мешавад. Яъне шумо 100 рубл хоб кардед, 108 рубл дар муддати як рӯз мегиред, 1000 рубл 180 1080 рубл мегиред, агар дар муддати як рӯз хоб кардед. Дуюмгиш ай 2500 рублай 120%, 2500 рубл хоб мекунед дар муддати як рӯз, як рӯзда 2500 рубли шумо қариб 3500 рубл мешавад. Шумо мегиред, вывод мекунед дар муддати як рӯз. Сеюмаш 150% ай 7500 рубл, беҳтаринаш анамия. Ина шумо 10 000 рубл хоб кардед, дар муддати як рӯз шумо 15 000 рубл вывод мекунед, бародаро. Охиронгиш Атласа, ҳамада беҳтаринаш, ки 200%, яъне шумо 15 000 рубл хоб кардед, дар муддати як рӯз 30 000 рубл мегиред. Ина меояд се намуди тарифҳош, бародаро. Пешаи тарифҳоша ина, бародаро, медорем барои пополнить кардан. Нигоҳ кунед, бародаро, пополнить меҷиқем. Ина агар якумша хариданӣ бошед, ина дуюмаш 2500, 2500 рубл мехаред. Ина Payeer, Litecoin ва мо дар удобный Payeer, фақат картҳо қатъ мешавад, ҳама намудаш. Ина 2500 рубл, бародаро, нигоҳ кунед. Ина ман например шуморо нишон медиҳам тарзи пополнить карданаша. Ина 2500 рубл худаш рост сайти payeer.com меравад, гарани удобный хеле. Рубла интихоб мекунед, 2523 рубл мешавад. Оплатить меҷиқем. Ҳоли ин қадар дар баланс надорам, шуморо напримерша нишон медиҳам, бародаро. Ина худаш автоматически оплатить меҷиқӣ, худаш автоматӣ мегузарад, бародаро. Ина меояд тарзи партофтанаш. Баъде партофта меояд, як бор обновить мекунед, худаш сум автоматӣ дар баланстон мегузарад, дар баланси аккаунтон мегузарад ва кортон сар мешавад ва дар муддати як рӯз сумтона вывод мекунем. Бо вывод кунем, агар бо кор карда набошед, бо обратно бо пополнить кунем. Фақат кае ки сум омад дар баланстон расид, ҷошта бигирем, вывод кунем, бародаро. Бо инҷа телеграм дорад, ҳамаи чиза дорад. Ина настройкаҳоша, бародаро, медорем настройкаҳои аккаунтона. Инҷа Payeer-тона сохранить мекунем, Payeer-ро ман сохранить мекунам. Юмани дошта бошед, юмани карта дошта бошед, карта, ҳамаи наводиша сохранить мекунем. Ман юмани чима сохранить кардам Payeer-ма. Ҳоли статистикаи ҳамин сайта медорам, нишонтон медиҳам, бародаро. Нигоҳ кунед, бародаро, статистикаш. Сайт се рӯз шид кор кесад, 260 одам кор кесад. Ҳамин 260 одам уже 445 000 рубл пополнить кардагианд, 109 000 рубл вывод кардагианд. Ина последний пополнение 500 рубл, 140 рубл, 1000, 200, 300, 500, 12, 120 000 рубл, 20 000 рубл ва дигари дига. Ина выводошон 1553, 59, 90, 90, 100, ҳар хел вывод доранд. Ина меояд, ина ин буд дар бораи ин сайт. Бидорем, ҳама каса кор кунед ва прибыли хуб кор кунед ва дар видеои оянда тарзи выводиша нишонтон медиҳам. Охир дар паноҳи Аллоҳ бошед.